духтарози аптачка тайёр мекунем. манам хел як кусоки калона гирифта флизелин клей мекунем. хай кушода дарозишам специально дароз кардам барои ки ҷа гардан гирем. агар боқӣ мондаша пуштак мебурем. диққат карда байнша утиқати меёвем. тайёри гарданаш бояд 16 биёяд. ма ира 7 мемонам. гирдаки май 10 мебиёяд. воризи кирта тайёраш бояд 17 биёяд. ман ҳозираш 18 сантиметр мемонам. тайёри кушодиш бояд 15 биёяд. 7 сантиметр монда 14. вақте ки ним сантиметри медузем мешава 15. ҳамаи амёра мечаспонем. на гирдаки ранги тухмак, на гирди гирдак. манам хе ним гирдак 5 сантиметри мемонем. духтаро аптачкаша мебурем. манам хе 5 сантиметри ҳарҷо чен карда ҳамаша соединит мекунем. баъд мебурем. манаи поён зиёдтиш барои горловина. ира як тараф мемонем. даҳани кирташа мебурем. ҳамин даҳани киртаи гирдак духтаро гарданаш калон биёяд. воризаш майда биёяд. навай гирдак хушрӯ мебиёяд. аймон ҳози камакак дарозак мебиёяд. манам мехелш духтаро барои часпондани аптачка мо қада туғри мемонем. байнша утиқати меёвем. манаи тарафи такадагим мана байнша утиқати меёвем. манам хел. баъд духтаро манам мирам хел монда. агар серниги набошад материалтон пеша ки ҷоша мекашен дани киртара. айрӯи аптачка нигинотона тоза мекунен барои сӯзани мошина нашкана. мана дарзи байн хати мо байно хат кашам ки шумода маълум шава. мақсад байна меёбем. байна ки ёфтем духтаро аптачкара гирча аверлок мезанем. байнира ёфтагем. байна дар болои хати кашидагитон туғри мекунен. гардана туғри мекунен ки чанда гардани клиент 16 бояд тайёр шуд биёяд. ай ма қариб 15 сантиметр буд. мана 15 сантиметр туғри монем ки оз ним сантиметр дига медузем мешава 16. мана рона 15. мана ки ёра мо чиқи клей мекунем. аввал хат мекашем як бор дрон ба дрон барои бидонем ки дар куҷоя ниги надора. туғри хат кашем. мана мехел хат мекашем. и тараф карда нигоҳ мекунем. мо яҷош ниги надоштаем. ана ки духтаро ман нигинаро тоза мекунам. шумо давал бифаҳмам ки чӣ кор кардан дар корай. бо ҳам хабрана дар ҷош мемоне. манам зиёдтие ки айдарон бридем. материалша яним карда аймо байнда тақсимш мекунем. манам хел да и тараф нимша дар болои материал нимша дар болои аптачка. и тарафшам хел бо байнҷда меёбем. байнҷдам камакак аями зиёдтиё флизелинои зиёдтӣ мемонанд. аҳавай мана аймону ки материал зиёдтӣ буд. и дигариша боша сем қисмша да анҷа мечаспонем. сах утюг мекунем ки мустаҳкам шава. баъде ки мустаҳкам шид ним сантиметри туғри даҳани киртатона мекашед. айрӯи кашидагитон дарзак гирдаки хушрӯ мебиёяд. диде ки и тарафш дига и тарафш дига бо як борига бидӯзем дарза гирдаки хушрӯ кунем. духтарои аҳли гурӯҳ хати духтагимон ама пад лапкаи мошина қати. ман ручка қати кашидаг нестам. лапкаи мошина қати чанди амҷа размери лапкаи мошина ҳамхи гирдобагит рафтам. дидам ки ҷош камтар хатогӣ дора. бо як бори дига рафтам строчкара. ана ки даҳани киртара мебурем. духтарако
анаку ҳар ҷо мебарем. баъд аз тарафи дарун манами дарзаке ки баридастем ҳамонро да астарак медузем. баъде ки да астарак духтем духтаро як борига лави ами вирестона строчка меравен. агар хоҳед дим қаторшам меравен, нахоҳен агар клейкави нақати клей мекунен. манам химал ҷара аверлок назадам, аверлок мезанем. манами дарзака то дода дар тарафи астарак ҳам хеле медузем ки ҳами астарак часпа. баъде ки ира духтен манам хе гардиш кишид, худаш ҷошаки гирифт, падлабка мошина строчка дода манам хе гирдиш қати мерен. агар ки мисол шумо хоҳем ки бо мустаҳкамтар иста, бо як строчкага манами аптачкатона мечаспонен. агар ки не хе клейкадаги клейкави дама байниш монда, клейка қати мемонениш меиста. мақсад манами хе бояд тайёр шава гирдак. баъде ки ҳамаша тайёр кардем, нағзакак утюг мекунем, по дар қисми поракунем мекунем. аҳли гурӯҳ дар намхи материали мақсад дар пешаки ягон ҷо шуно бурида, шумо бояд анамхи даҳни кирта тайёр кунем, баъд мерка мегирем, баъд витичка тайёр мекунем. ин ҳамаш тайёр шид. клейка мондем, клей кардем. клиента мепурсем, агар хоҳа аҳамҷаш дарз мерем, нахоҳа намхел меиста. вақт чун бо ягон муҳра мумкин кунам. и оли бо дар пешаш манахе духтаро ҳозир буромадаги тури секунҷа манамхе тур мемонем. аввал мо ҳамаша тайёр мекунем. пешо пеши часпондан вақте китва часпондан мо аввал тура мечаспонем, баъд барои киртара. анаку биёед духтаро дар бораи витичкаи релефни камакак гап занем ки куҷоша чӣ кор кардан дар кора. ман схемаро кашидам барое ки ба як даст телефона қапидагим. штативка рости гап хе чотка намегира, барои ҳамин ман да дастам қапида шумода ҳозир мефаҳмонам. духтаро мо инами даҳни киртара тайёр кардем. ҳаматон мисол даҳни кирта тайёр карда метонен. баъд дар болои пуштак манам хе мондем 1 сантиметри ровна ман ҳами пешака поён хамондагим барои пеши бараш яке бардошта шава. агар мебардора пешаш калта навия. баъд духтаро давомша гӯш кунем. ай чӣ сар кардем? вақте ки монам хе мондем ай гардан сар мекунем. аввал духтаро гарданмона чен мекунем ки чандай гардан бояд тайёрш аймо 16 биёя. ман ҳамиҷара ровна 7 мондам, 14 мешава. ина 14 хат кашидам. не ки нигоҳ кунен 14 иҷаю, не ки гардани ма камтар уст тарафтагия. мо бояд дар нуки и бояд начаспонем, бояд камакак устар боша. баъд ровна виризи киртатона меёвен, чанде ки боша вириза меёвен, зиёдиша мебурорен. агар зиёдӣ набоша ҳамон худша хат мекашем. ина ровна 1 сантиметр поён хамондагим. ай рости ҳамиҷа рости гап аввал ай боло чен кунем. ай боло штоб шумода фаҳмо шава. ман ровна 18 сантиметр мондагима. ай хеле поёнш гирем, агар ай поёни кашидаги 1 сантиметрамо 16 ҳани мешава. 1 сантиметр ҳамиҷара поён фуромадам. баъд духтаро рости кашидаги мона кунем, хе чоркунҷа кашидем, гирдак мабинем, майдатарак мондаги. ман калон намекашам. барои чӣ калон намекашам? оли бо вақте ки бараки духтам ман метонам ки ай ҳисоби ман айҷа ман хе камакак иҷара калонтар кунем. ани хела мешава. дидена ҳам китва борик мебиёя, ҳам таи кашм калон мешава. расшоти китфмон обшиша шумо бояд биёвен ки чандай. манам ки расшоти китфи мо ҳозир ҳами 22 сантиметр мондагима. ина 22 обшиша шумо бояд бидонен ки чандай. ай ма 22. баъде ки духтаро шумо таи каша кашиден, майдатар кашен, ҳатман калон накашен. метонам ки ҳозир як бора шумода калон шавиша нишон тиём. баъд шумо мумкин ки таи каша духтен ки барчаки духтен ҳисобтона гум мекунена, мумкин таи каштон калонтар биёя. мақсад мешава ки бо камакак мисол поён бизанем, но бисёри баъд намерем. баъд духтаро давомаш ай ами саршавии вирус шумо бояд баланди синара бояд биёвен. баланди чанде ҳаст? 1 сантиметр ҳақ куҷара монда шумо байна меёвен. баъд кушодиша меёвен. кушодиш чанде боша, мисол нахе кушодира мемонен чанде боша. инама 10 сантиметр мондагием. аломати ҷамъ мешава, на як хат кашидагием, инаи мо байнаш аломат серединаш анамҷа мебиёя. бо ай ҳами саршавии вирус шумо баланди миёна меёвен. ина миён тош самай хат мекашен духтаро. бо ҳамиҷарам ровна 10 сантиметр чен мекунем. давомша нигоҳ кунен. чӣ ки гуфтам ай боло мо миёна ёфтем, ҳамиам ранги ҳамиҷа кушодиша мондем. баъд анамиҷара чен мекунем чанд сантиметрай. бисёриё мехоҳанд ки витичкаш дароз боша то иҷара чен мекунем ҳамиҷа чанд сантиметрай. ҳамиҷара ҳамиқа мемонем. агар ки не витичка слишкам дароз нахоҳе омадан, ҳамиҷара чен мекунем чанд сантиметрай. 3 сантиметр иҷара калтатар мегирем. мақсад ҷашаден калтатар. баъд духтаро инама ширина
обхват груди айрости ҳамҷа меша ку уже обхват груди обхват айрости тай каш намеша обхват груди айрости айрости сина меша мо уже баландиро ёфтагем медонем ки ҳамҷа мода обхват груди обхват грудиро ёфтам чанде ки боша мисол шумо 4 сантиметр зиёдтӣ мемонен ин ҳозир ман 25 мондум 50 тайёр шай 4 сантиметр 29 барои ки 1 сантиметр иҷа медроя бо вақте ки қайчи кардем боиси қайчиам ҳақиқча мегира баъд айрости ҳамҷа хат кашида ман хел трапеция рафтагим духтаро аҳамияти ман миёна надровардам меша ки бо ҳам хел оварда рости миён камакак дромада бо ис равем миёна аямҷа бо камакак дрорем вақте ки миёна тангтар мехоҳам пӯшидан не ки ман вақте ки инамҷара чиқир духтум 1 сантиметр 1 сантиметр уже бе ин навай худаш чиқиртарак медора ҷои миёнаш слишком чиқири бадам дар кор несташ чтоб камакак по трапеция бия манам хел пураш мекунем ҷои биёдер назадам мана ҷои биёдера меша ки камакаки зиёдтар монда ҳамаи ҳами духтаро схемаш дар чие ки вақте ки шумо намҷара чен карден чанде ҳастай ина мисол 25 боша иҷа 2 сантиметр ҳатман майда меоя бо 23 мебиёя ин иҷа мебиёя бо рости биёдер боша бо 2 сантиметрга иҷа зиёдтар мебиёя ҳамёра ҳамаш агар соединият кунем духтаро мана нигоҳ кунед ман хе соединият кунем агар мана дидем под талия мешава аҳамият додем духтаро вақте ки мепӯшонем дидем ки ҳамҷаш камакак хеле бромада истояг бо метавонем камакака истар ростаракш кунем меша нехел мана ин вақте ки под талия медузам ана хелай мо ира под талия намедузем ана қига кушоди гирифтем барои ки ранги трапеция камтар кушод биёя духтаро бо диққат фаҳмиден гӯш карден мисол бо диққат гӯш кунен бахшиш бо диққат гӯш кунен мефаҳмен ана миёна диден ай ҳисоби иҷа зиёдтара иҷа камтара фигурара кашидем мана хе мешава мо ҳозир иш қати неё мана иш қати кор мекунем ман ира барои шумо фаҳмондам ки духтаро бифаҳмен ки бо чӣ хел миёна дроварда мешава иҷаш мода дар кор нест поёнша духтаро 1 сантиметр ман қариб 1 сантиметр зиёдтар бировардагим барои занакои бузбала ман зиёдтар мемонам 2 сантиметр и қадар бузбала нест духтарак барои миқа 1 сантиметр 1 сантиметр бас и тараф старатия кардам ки якчен бимонам барои ки агар ки занакои бузбала да шумо 2 сантиметр ё 3 сантиметр 2 сантиметр ё ки 2 сантиметр поён мефурорен ӯ кунҷам бояд бифурорен баъд ӯ кунҷи фуромадагӣ ай ҳисоби тай каш вутичкаи тай каш анхе мегиремша ӯ боло мерава туғри мешава мақсади ман дар ҳамин видео чӣ буд ки дар шумо бифаҳмонам ки мами вутичкора чӣ хеле мекунанд ана вутичкаи дигариш боша мана релеф не ку ай мо ай баланди ҳамиҷа шумо бояд баландиша бояд биёвен чанд мепӯша агар грудиш поён боша ана вутичка поёнтар мефуроя ай мо болотар 15 сантиметр мондум мана мидиш байнш иҷа шид бо иша айс кашидем ман метавонам ки ҳозир ана мехе бибирам но ман брида намедузам духтаро ман но брида мекунам вутичкара дасти аввал медузам чтоб вай бия гуфта намешава бисёр вақт як хел одамо мехоҳанд ки бо кушоемша вақте ки вай бридагӣ бошад дига кушодаш намешава ана ҳозир ман анами ай тарафи чапаш кашидагиам хатто ман як бори дига рӯшантар мекунам тарафи дуюм қавати тарафи исинда мегузаронем баъде ки гузарондем баъд дар тарафи дигашам мегузаронем мақсад ай 4 тараф бояд гузарондагӣ боша баъд ҳамхел дасти духта то нукша мебиёем ай тараф мегирем 1 сантиметри оста мемону кушда борик шуда манаҷа нигоҳ кунед камтар гирд шакл кардам вақте нами кунҷиамҷада амиқа гирд шакл омада бо оста тарафи исик паҳн мешем бо вақте то истар омадем бо амихе нукшуда борик шуда мебироем духтаро ҷои нофаҳмоӣ боша агар дар комментариё нависонед духтарои аҳли гурӯҳ озир вутичкара партовтум тона нишон додам як тарафда кашидагӣ буд ҳамира се ранг кардам пуштак дамондум пуштака кашидам бо ҳарча се ранг кардам аку ёра яъни мекунам анака ира мекушам ана хеле бо и тарафша да у тараф хов карда туғри рост мекунем байнша таптап мекунем хат мегузара бо хаттора ба у тарафа мегузаронем ана духтарои аҳли гурӯҳ мана мехе мешава и тарафа се ранг кардем гардондем тап кардем у тарафда гузашт хе хиратар бо мегире айса рӯшан мекунем ҳар ду тарафа ҳам хел карда дар вутичкотона медузен баъде ки духтен утю карда метавонен ки гарлавӣ наша брида аллакай часпонен ай мо бо чӣ хеле ки гуфтам пешаки кирта парпарак дорад ана духтаракои аҳли гурӯҳ вутичкаи спинка ай тарафи чапа ман набридам накашидагима бинед ҳоли ам сафед шуда бридагӣ нестам риштаи бардовиқат духтаге ана баъд нигоҳ кунед як чизи дига духтаро вақте ки мо пуштака медузем мо пуштакмон ранги мисол пеши бар баланд несте ку барои иҷа слишком гирд намедузем нукда наомадам диден ана ҳозир агар ки пешака дузам пешака оварда нукда тамом мекунам баъд ай нук истар мерам барои ки мода косача бояд рост кунем пеши бара бояд рост кунем ин ай тарафи чапаш духтаро ай тарафи росташ ана бинед чӣ хел хуш омадай наметова нечи миён камтар дромадагӣ шид тавои кашам ола бинед май даҳака камакайга мезанем худаш туғри мешава
دخترو منم خیلی ای طرفی قفاشنا ویدیو کردم اینا درزوی دختگیم و کشیدگیم همش وتیچکوی تیار کردم پیشی برای خیلی گفتم ایرا کمتر لالتر دختیم برای جوی کساچوی پیشی برمالم شوه انا که دخترو ما دا ای باید چیکار کردنم در کره دا ای ما هوزی منم خیلی انا میجا با همجر سکنجه میکشم نم خیل تو ایجاره همجا دا پرپرک میچسبونیم دخترکوی اهلی گروه ما هوزی یک جویا بشمو همی کرده پیشش دا پرپرک میدوزیم پرپرکی که هوزی ای بولو میبیا کو پرپرکی تایورشم هسته با مخ من هوزی ایگی پیوری پتسویتی خدش پتسویتی گلاکوش پرپرک تایور میکنیم کتفی مو تایورش 6 سانتیمتر مونده خط میکشیم بین من خیلی میویم اول بعد موافقی دیلتونه کشیم میشه که چورکنجا میکنم بسیار وقت من خیلی چورکنجا میکنم من خیلی دروزک میشه گیردک وزی ایمو تو من اینجا رنگی اول نمیبیا یک طرفش که خط کشیدیم دیم طرفش در بلوی او طرف مونده ایرا کپیروت کردم میگذرونیم برای اهل گروه این طرف در کپیروت کردیم موندیم من می باینش چنگایی که شما معقوله باید کمتر باینی سینه بیا انا که ایگی پیور پرپرک تیار میکنیم پرپرک یک قوتانی دو قوتا کرده تیار میکنیم اوچو کرده رزمیرش چنده که خوین 4 سانتیمتر 5 اوچو کرده جینجر اهل گروه من خیلی گربشینی بدناتونی پتسویتی گلاکوش رونا 10 سانتیمتر گرفتم اوزی ایرما دقت کرده اوچک میکنم یا استروچکا میرم ای بولوش برای اینا جینجا کردنش بعد که استروچکا را رفتیم دخترو چنی پیشک تیارش میکنیم بو یا برگ استروچکا میریم و بوش اویرلوگ میزنیم که دیگه نجنبه انا دخترکوی اهل گروه کرتای ما هم تیار شید پرپرکش обманка میشه که همجارم خیلی سکنجا بریده میره چسبونیم маруси гап набурида можно и даже кандайра бо гирифтан остинушам парпарак дора манам хел мана остинушам не чихе партуфтай хушместа вутичка релефни духтаро як тай видео ду видео пешае анми киртара имин анами киртада ма релефни вутичкаша нишон додагим чихе релефнира чен мекина нигоҳ кинен ай баланди манам ҷа сарштеге بعد دخترو трапеция میونش درو وردیم трапеция کردیم پایینش двойной پرپرک داره راستی که پرپرکی بولونگش کمتر در روز تر کردیم можна и کالتا تر کردم من خیل منم خیل کرده تیارش اومد این складка نیست دخترو جینجا کردگیم بعد اوچکش کردگیم خودشم خیلی چه پرتفت бо ягон ҷошуно фаҳмоӣ бошад духтаро дар комментария нависонед